Идомаи гуфторҳои радиои Фарҳанг. Шунавандаҳои азиз, ба таваҷҷӯҳи шумо хониши бадеӣ аз рӯи достонҳои Гаршоспномаи Асадии Тӯсӣ дар қироати ҳунарпеша Шоҳмурод Аюбов. Гуфтори 17-ум. Ҷанги Асрат бо шоҳи Кобул. Ваз он сӯ, чу аз шаҳри Довар сипоҳ сӯи ҷанг бурд Асрати кинахоҳ, сипаҳ 30,000 аз ялон дошт беш, 200 пили баргустувондор пеш. Далерони пархош дурӯя саф кашиданд ҷон барниҳода ба каф. Саворон шуд омад фузун сохтан, ялон аз каминҳо бурун тохтан. Ба кӯҳ андар аз табли кин нола хост, зи пайкон дар абр оҳанин жола хост. Шитоб андар омехт кин бо даранг, шуд аз хуну аз гард гетӣ дуранг. Ҳаво таффи хиштӣ дурафшон гирифт, сари теғ ҳар сӯ сарафшон гирифт. Ту гуфтӣ зи бас хун ки борад ҳаме, ҷаҳон захми ханҷар сарорад ҳаме. Дароварда хартум пилон ба ҳам, чуморон ҳамандар фиканда ба ҳам. Ҳаме хуну хай бар ҳам омехтанд, ба дандон зи сахм оташ ангехтанд. Гирифтанд пилони ҳасрат гурез, баромад зи зовул гурӯҳ растахез. Фаровон кас аз пил афтод пас, басе кас нигун монд бепову даст. Фиканд ин силе он ки дигар рахт рехт, диловар зи баддил ҳаме бе гурехт. Зад Асрат бурдан Адҳами тезгом, ялонро ҳаме хонд як як ба ном. Инон чандро боз печиду гуфт, наистад касе монда бо дард ҷуфт. Будаш ридакони сарои ҳазор, ҳазори дигар гурди ханҷаргузор. Бадин моя лашкар биафшурд пой, фурӯ дошт чандон сипаҳро ба ҷой. Чапу рост бо номдорони ҷанг, ҳаме ҷуст ҷанг аз пайи ному нанг. Инонро ба ҳамла басудан гирифт, саронро ба найза рабудан гирифт. Куҷо гарде ангехтӣ дар набард, ба хун боз биншондӣ он тира гард. Чунин то фурӯ шуд сипеҳри дирафш, зи шаб гашт зарбафти гетӣ бунафш. Ба роҳи сакованд чун бод тафт, шаби қиргун рӯй бинҳоду рафт. Бари домани кӯҳе омад фуруд, ҳама роғи ӯ бешаи килк буд. Гурезандагонро гурӯҳҳо гурӯҳ, ҳаме хонд аз ҳар раҳе сӯи кӯҳ. Пароканда гирд омадаш пил 60, дигар 10,000 аз ялон чирадаст. Ҳама хаставу мондаву тофта, зи бас ташнагӣ кому лаб кофта. Талоя пароканда бар кӯҳу дашт, бибуд то сипоҳи шаб аз ҷо бигашт. Чу динори гардун баромад зи хам, ситад як як аз сабз мино дирам. Дирафши шаҳи Кобул омад падид, сипаҳ аз пасаш як сарандар расид. Саросема монданд зовул сипоҳ, ба Асрат намуданд ҳар гуна роҳ. Чӣ созем, гуфтанд, чора ки ҷанг фароз омаду шуд ҷаҳон тору танг. Сутӯҳем ҳам марду ҳам борагӣ, шуда дар дами марг якборагӣ. Зи чандин сипаҳ нест нохоста кас, раҳи дур пеш асту душман зи пас. Чунин гуфт Асрат Ки як бор низ бикӯшем то бахши Яздон чӣ чиз. Ҷаҳондор бахше ки кардааст пеш, аз он бахш камтар нагардад на беш. Ҳама кори пайкору разм эзадист, кӣ донад ки фарҷом пирӯз кист? Ба ҳар сахте то бувад ҷон ба ҷой, набояд буридан умед аз Худой. Чу хоҳад будан марг фарҷоми кор, чу дар базм мурдан чӣ дар корзор? Бигуфт ину хафтону мағфар бихост, бизад таблу саффи сипаҳ кард рост. Шудан дар замон рӯи чархи бунафш, пур аз маҳ зи бас моҳ рӯи дирафш. Зи хуни ялону зи гарди сипоҳ, замин гашт лаълу ҳаво шуд сиёҳ. Зи бас гурз абар таргҳо кӯфтан, фитод осмонҳо дар ошӯфтан. Сари теғ дар чарх маҳ тоб дод, синон боғи кинро ба хун об дод. Буд аз захми гурдон саросема кӯҳ, зи бонги сутурон ситора сутӯҳ. Шуда пора пора бар шермардон зиреҳ, зи хун баста бар найзаҳошон гиреҳ. Замин аз пайи пил пур жарф чоҳ, чу корез хунро ба ҳар чоҳ роҳ. Хазон аст он дашт гуфтӣ баранг, дарахтон ялон боғ майдони ҷанг. Чаман саффи дам баддилон боди сард, равон хун маю чеҳраҳо барги зард. Шуд аз кушта пур пушта болову паст, саранҷом бадхоҳ шуд чирадаст. Ба зовул гурӯҳ бахт барбехт гард, ҳама рӯй баргоштанд аз набард. Яке кӯҳу дигар биёбон гирифт, бимонд аз бади бахт асрат шигифт. Бароҳехт теғ андар омад ба пеш, ду танро фиканд аз далерони хеш. Басе хурд савгандҳои дурушт, ки ҳар кӯ намояд ба бадхоҳ пушт, ниёми сари теғ созам бараш, кунам афсари дорғ бетар сараш. Агар ман ба танҳоӣ андар ситез, бимонам диҳам сар нагирам гурез. Дигар бора гурдони пархошҷӯй ба ноком зи разм доданд рӯй. Деҳугир бархост бо дору бурд, ҳаво чун биёбон шуд аз тира гурд. Биёбоне ошуфта ҳамранги қир, дар ӯ ғул маргу гиё хишту тир. Зи чархи камон кафта шуд кӯҳи бурз, дарид осмон аз чакочоки гурз. Биборид чандон нами хун зи теғ, ки борон ба соле наборад зи меғ. Яке баҳра шуд кушта зовул гурӯҳ, дигар гашта аз ҷанг ҷустан сутӯҳ. Чунон ғарқа дар хун ки ҳар кас ки зист, ба овоз бишнохтанди ки кист. Ба андарз кардан ҳама хастагон, ваз он хастагон зортар бастагон. Ғирев аз ҳама зор бархоста, бурида дил аз ҷону аз хоста. Ҳаме гуфт ҳар кас бар ин дашти кин, бикӯшед то тира шаб ҳамчунин. Магар шаб бадин чора афзун кунем, сар аз чанбари марг берун кунем. Расидани Гаршосп ба ёрии Асрат ва шабихуни ӯ. Паси кӯҳ чун хурсозӣ рафтан гирифт, рухаш андак андак нуҳуфтан гирифт. Ғави дидабон аз баҳи маҳ расид, ки омад дирафши сипаҳбад падид. Хурӯши ялон шуд зи шодӣ ба абр, ситад нолаи табл ҳуши ҳижабр. Сипаҳро дил омад ҳама боз ҷой, яке мард даҳро биафшурд пой. Бар он буд душман ки шаб дар ниҳон, гурезанд зовулгурӯҳ ногаҳон. Зи Гаршосп огаҳ набуданд кас, шаб омад зи пайкор карданд бас. Яли паҳлавон дошт комад зи роҳ, тани 10,000 аз ялони сипоҳ. Ки ҳар кас гурезандагон ёфт зуд, иноншон зи раҳ боз бартофт зуд. Ҳам аз раҳ ки омад нашуд зи падар, ба кин баст бар ҷанг ҷустан камар. Сарони сипаҳ васрати сарфароз, ба сад лоба бурдандаш аз пеш боз. Бибуд то баросуду чизе бихвард, зи лашкар бипурсид пас аз набард. Ҷуз аз куштагон ҳар киро ном бурд, ҳама хаста дид аз бузургону хурд. Зи бас хашму кин кард савганд ёд, ки бидҳам ман имшаб бадин ҷанг дод. Занам теғ чандон ки аз ҷӯши хун, рухи қиргун шаб кунам лолагун. Шаби тору шабранг дар зери ман, ки тобад бари гурзу шамшери ман. Талоя фиристод ҳам дар шитоб, замоне гарон кард миҷгон ба хоб. Шабе ҳамчу зангӣ сияҳтар зи зоғ, маҳи нав чу дар дасти зангӣ чароғ. Сиёҳиш бар маҳ сиёҳӣ пазир, чу мавҷ аз бари мавҷи дарёи қир. Чу ҳинду ба кор андар андуда рӯй, сияҳ ҷома ваз рух фурӯ ҳишта мӯй. Чунон тира гетӣ ки аз лаб хурӯш, зи бас тирагӣ раҳ набурдӣ ба гӯш. Миёни ҳаво ҷой ҷой абру нам, чу афтода дар чашми торик там. Ҷаҳон гуфтие дӯзаху буд тор, ба ҳар гӯша дев андару 100,000. Аз ангушт будшон ҳама пираҳан, дамон боди торику дуд аз даҳан. Заминро ку аз ғор дидор на, замонро раҳу рӯи рафтор на. Ба зиндони шаб дар баданд офтоб, фурӯ ҳишта бар дидаҳо парда хоб. Фаришта гирифта зи бас бим пос, парӣ дар ниҳеб аҳриман дар ҳарос. Басони тане беравон буд замин, ҳаво чун дижам сӯгие дилғамин. Бадон сӯ баркарда гардун зиришк, рухи нилгун пур аз симин сиришк. Чу ҳангоми чавгоне аз сим моҳ, дар он ҳам падидор гӯё сиёҳ. Ту гуфтӣ сипеҳр оинаст аз фароз, ситора дару чашми зангист боз. Дар ин шаб сипаҳбад чу лахте ғунуд, зи баҳри шабихун баророст зуд. Ҳамон номвар вижагонро ки дошт, бурун бурду зи раҳ инон бозгошт. Чу наздикии хайли душман расид, савори сад омад талоя падид. Кашид абри беҷодадор аз миён, барангехт шабрангу баргуфт ном. Зизин кард мар чандро сарнишеб, гирифтанд дигар гурез аз ниҳеб. Сипаҳдор бо вижагон гуфт ҳин, гиред аз пасам гурзу шамшери кин. Ҳама гӯш доред овои ман, гироидани гурзи сарсои ман. Бизад наърае каз ҷаҳон хост ҷӯш, зи душман 40 мурду 100 шуд зи ҳуш. Ба як раҳ бар анбӯҳи лашкар заданд, сипаҳ бо талоя ба ҳам дар заданд. Сипаҳ бар ҳам афтод шебу фароз, рекеб аз инон кас надонист боз. Рамиданд пилону аспон зи ҷой, сипарданд мар хаймаҳоро ба пой. Ҳаме тохт ҳар кас дар он ҷангу шӯр, яке зи силеҳу яке зи сутур. Далерони зовул чи пилони маст, давон ҳар сӯе гурзу ханҷар ба даст. Саропарда з оташ барафрӯхтанд, басе хиргаҳу хаймаҳо сӯхтанд. Шуд аз тобиши теғҳо тира шаб, чу зангӣ ки бикшояд аз ханда лаб. Ту гуфтӣ ба дӯзах дарун аҳраман, дамад ҳар сӯи оташам ме аз даҳан. Ба кам як замон хост сад ҷо фузун, зи гурдон тали куштаву ҷӯи хун. Якеро фиканда зи тан пою даст, Яке ро сару мағз аз гурз паст, яке дӯзахивор тан сӯхта, силеҳу салаб з оташ афрӯхта. Чу сими равон барзад аз чарх сар, бар он сим хуршед баррехт зар. Буд аз ранги хуршеду аз хуни мард ҳама дашт чун дебаи сурху зард. Сипаҳбад сӯи сафи пилон дамон, чу бод аз камин тохт бар зе камон. Ба тир андар он ҳамла бифканд тафт, зи пилони баргустувондор ҳафт. Ба таргу ба ҷавшан зи Кобул гурӯҳ, яке дидбон дид ба теғи кӯҳ. Задаш бар бару дил хаданге дурушт, чунон каз дилаш ҷаст берун зи пушт. Бишуд тир пинҳон ба санг андарун, фитод аз камар марди беҷон нигун. Аз он ҷой бо вижагон рафт чир, сӯи лашкараш ҳамчу арғанда шер. Ба шодӣ баромад зи лашкар хурӯш, фитод аз ғави табл дар чарх ҷӯш. Зи Кобул сипаҳ кушта шуд 100 000, надонист кас хастагонро шумор. Набуд кушта аз хайли Гаршосп кас, шумурданд як мард кам буду бас. Расид он яке низ тозон наванд, гирифта саворе ба хамми каманд. Ҳама хайли Кобул шуданд анҷуман бар он кушта пилони пӯлодтан. Ба як тир буд ҳар як афканда хор, бадин сӯ зи 10 карда зон сӯ гузор. Ҳамедун бар он дидабон як гурӯҳ шуданд анбӯ аз зери он бурзкӯҳ. Бидиданд дар санг нодида тир, ялонро ҳама рӯй шуд чун зарир. Бидонист ҳар кас ба фарҳанг зуд, ки он захм бо шасти Гаршосп буд. Зад асп аз миён шоҳи Кобул чу бод, сӯи лашкари Зобул овоз дод. Зи Гаршосп пурсид, гуфто: «Куҷост? Диҳедам аз ӯ мужда, гар бо шумост, ки бо ӯ ба ҷанги баҳу будаам, ҳама кишвари Ҳинд паймудаам. Шунидам, ки Зовул бипардохтааст, ба шаҳрест, конро кунун сохтааст». Яке гуфт: «Нашносӣ, ай рафта ҳуш, ки Гаршосп кард ин ҳама разм душ. Ҳам аз раҳ ки омад фиканд ин сарон, барорад кунун гард аз ин дигарон. Ба ҳангом аз эдар гурезед зор, аз он пеш корад кунун корзор». Шаҳи Кобул омад дурухсора зард, ба лашкар бар он роз пайдо накард. «Матарсед, гуфто, ки Гаршосп нест, саре номдор асту марде 200. Шабин тирҳоро вай андохтааст, ҳамин тохтан ногаҳ ӯ сохтааст. Ба Гаршосп ёвар набояд касам, агар ӯст танҳо ман ӯро расам. Шабехун бувад пешаи баддилон, аз ин нанг доранд ҷанги ялон. Агар мо бадешон шабехун кунем, ҳама обҳо дар шабе хун кунем». Бигуфтину лашкар ҳама гирд кард, бизад таблу бархост сафи набард. Сипаҳро сабук паҳлавон саф кашид, ҷудо ҷои ҳар саркаше баргузид. Ҳама хостагонро зи бас боз дошт, ба ҷанг он ки шоиста буд баргумошт. Даровард пеш аждаҳофаш дирафш, шуд аз теғ ҳомун чу гардун бунафш. Дами нои рӯин зи маҳ баргузашт, ғави таблу дашту кӯ андар навашт. Ба ҳамла ялон дар фарозу нишеб, инон кард карданд тозон рикеб. Ба захми сари теғи алмосчер, ҳаме хун фишонданд бар моҳу меҳр. Шилу хиш чун пуду чун тор буд, чакочок бархост аз таргу худ. Зи ҳафтум замин гарди пайкор хост, зи деву парӣ бонги зинҳор хост. Ақинан шуд аз хун ба фарсанг санг, фурӯ рехт аз чарх харчанг чанг. Зи бас ханҷару найзаи ҷонситон, замин ҳамчу оташ буду найситон. Нигоранда аз хун синонҳо замин, кушоянда марг аз камонҳо камин. Шуда теғҳо дар сар андохтан, чу бозигар аз гӯйҳо бохтан. Буд оташ зи ҳар ҳалқаи дирпӯш, забона забона бароварда ҷӯш. Ту гуфтӣ зи бигдохт аз зарри кор, ҳаво шавша созад ҳаме 100,000. Чу Гаршосп он разму пайкор дид, ҷаҳон пурсавори сафав бор дид. Ба шабранги маънали гардун навард, даромад барафрохт гурзи набард. Дудастӣ ҳаме кӯфт бар мағзу тарг, ҳаме рехт залмоси кин заҳри марг. Гаҳ андохт хартуми пилон ба теғ, барафшонд гаҳ мағзи гурдон ба меғ. Куҷо гурз бар захм бигмоштӣ, замин аз бари гов баргоштӣ. Зи гурдон ба хамми каманд аз камин, ба ҳар ҳамла дуду рабудӣ зи зин. Суми аспаш аз гард санги сиёҳ, ҳаме кард чун сурма дар чашми мо. Дили кӯ наълаш ҳаме чок зад, зи хун хирмани лола бар хок зад. Яке пил чун кӯҳи ҳомун сипар, хамаш кард хартум гирди камар. Бикӯшид каз зинаш орад ба зер, наҷунбид аз ҷой гурди далер. Задас гурзу хунш аз гулӯ барфишонд, зи сар мағзашу чашм берун ҷаҳонд. Биафканд дигар зи пилон чаҳор, ҳаме тохт ғуррон чу абри баҳор. Рамиданд пилон аз он ҷангҷӯй, сӯи лашкари хеш доданд рӯй. Фиканданд бисёру карданд пас, дирафши далерон нигун шуд зи даст. Бидонист ҳар кас ки Гаршосп аст, сухан гуфтани шоҳ гӯшосп аст. Кӯҳу дашт аз афканда буд нопадид, гурезанда кас ду ба як ҷо надид. Саворон равон гашта беҳушу ҳол, пиёда зи пилон шуда поймол. Ба роҳи дигар ҳар яке гашта гум, забар каргасу ғул тозон ба дум. Чу шаб қатра қатра хаи сандарӯз, пароканд бар гунбади обнӯс. 16,000 озмуда савор, гирифта шуду кушта 50,000. Саропардаву хаймаву хоста, силеҳу сутурони ороста. Ҳама гирд карданд аз андоза беш, ҷудо бурд аз ӯ ҳар касе баҳри хеш. Гирифториён бо ҳама ҳарчи буд, сипаҳбад ба Зовул фиристод зуд. 12,000 аз далерони гурд, гузин карду дигар ба дӯстон супурд. Марӯро ба Зовул фиристод боз, шуду сӯи Ковул ба кин размсоз. Омадани Гаршосп ба будхонаи Савбиҳор. Чу омад ба будхонаи Савбиҳор, яке хона дид аз хуши пурнигор. Забар ҷазъу девор пок аз рухом, дараш зарри пухта замин сими хом. Ба ҳар сӯ бар аз пайкари ахтарон, аз айвонаш ангехта пайкарон. Миён карда дар бурҷи шер офтоб, зи ёқуту рахшону дурри хушоб. Зи гавҳар яке тахт дар пешгоҳ, буте бар вай аз зарру пайкар чумо. Замон то замон даст бифроштӣ, кушодӣ кафу бонг бардоштӣ. Ҳамон гаҳ шудӣ ҳарду каффаш пуроб, бишустӣ баду рӯю тан дар шитоб. Аз он об ҳар кӯ кашидӣ ба ҷом, бидидӣ ба хоб он чӣ будиш ком. Дарахте куҷо хушк мондӣ зибор, ҷуз он об хӯрдӣ шудӣ мевадор. Канизон яке хайл пешаш ба пой, париваш ҳама гулруху дилрабой. Ҳамаш сохта майзар аз парниён, зи зебо яке куртаи томиён. Ҳаме ҳар яке аз парри товус бод, задаш ҳар замон вофарин кард ёд. Ба наздики мардон ба тамъи биҳишт шуданди ба музд аз пайи кори зишт. Бадон буд бидоданди аз музд чиз, кунун ҳаст аз ин гуна дар Ҳинд низ. Дар он хона дид аз шаман мард 60, миёншон яке пир шамъе ба даст. Бипурсид аз ӯ ки ин канизон киянд, чӣ чиз ин буту пеши ӯ аз чиянд? Худой аст гуфт ину эшон ба ноз, магар зӯ ҳаме дур доранд боз. Сипаҳ баъд бадӯ гуфт кай хира рой, яке нотавонро чӣ хонӣ худой? Нагӯяд, набинад, надонад сухун, на некӣ шиносад, на зишту на бун. Худои ҷаҳон гуфт онро сазост, ки донову бар неку бад подшост. Зи фармони ӯ гашт гетӣ падид, ҷуз ӯ ҳар чӣ ҳаст аз бун ӯ офарид. Фазояд замонро ӯ хоҳад ҳаме, кунад бениёз он ки хоҳад ҳаме. Тавоно худо ӯст бар ҳар чӣ ҳаст, на ин каш ба як пашша бар нест даст. Киро аз магас дошт бояд нигоҳ, зи бад чун бувад дигаронро паноҳ. Агар набудӣ аз пайи барҳаман, ҷудо кардами пок сартон зи тан. Чунон кас бараҳман пазируфта буд, на бад кард бар кас, на хорӣ намуд. Ваз он ҷо сипаҳ сӯи Ковул кашид, бари шаҳр лашкар фуруд оварид. Ҳама шаҳр агар мард агар зан буданд, ба шеван ба бозору бар зан буданд. Банон куштагон мӯя буд чапу рост, чу дидан лашкар дигар мӯя хост. Ҳаме гуфт Кобулша аз ғамму дард, набошад чунин тунду хунхора мард. Ки хуни сарон рехт чандин ҳазор, дигарбора ҷӯяд ҳаме корзор. Ниҳонӣ яке нома наздаш навишт, хату хуни дида ба ҳам барсиришт. Ки бар як гунаҳ гар бигаштам зиро, фитодам ба бодофара сад гуноҳ. Ҳама буму шаҳрам сари бетан аст, ба ҳар хона ба куштагон шеван аст. Зи яздону аз рӯзи ангехтан, биандешу бас кун зи хун рехтан. Агар зи ту зинҳор ёбам дуруст, ҳамон бож бидҳад ки буд аз нахуст. Туро то бувам зери паймон бувам, рикоби туро бандафармон бувам. Сипаҳбад барошуфту гуфту зи ҷанг, чу мондӣ шудӣ сӯи найрангу ранг. Ҳар он ку ба неку ниҳон ошкор, диҳад панду ӯ худ бувад зишткор. Чу шамъе бувад ку каму бешро, диҳад нуру сӯзад тани хешро. Ту хешони ман куштавони ту ман, куҷо рост бошад дили ҳарду тан? Кадевар куҷо бифканад думи мор, кунад мор мар дасти ӯро фигор. Ҳаме то ба дум бинад ин вон ба даст, зи дил душманишон нахоҳад нишаст. Бадин некӯӣ эминӣ ноядат, ба нозиш бадин лашкар афзоядат. Ки фардо ба ҷӯй обҳо хун кунам, гар ин шаҳр чарх аст ҳомун кунам. Ба ханҷар танат реза хоҳад будан, сарат бар сари найза хоҳад будан. Яке теғи нав дорам алмосгун, ба захми ту хоҳам кард озмун. Дадонро сӯи лашкари туст гӯш, ки кай хунашон гурзам орад ба ҷӯш. Синонам ба мағзи ту дорад умед, ҳамин додаам каргасонро навид. Ҳуш аз шоҳи Кобул бишуд кин шунид, ба ҷанг аз сипаҳ пуштгармӣ надид. Ҳама лашкараш низ пеш аз ситез, буданд аз ниҳон як як андар гурез. Бибуд то дами шаб ҷаҳон тор кард, саворе ба сад вижагон ёр кард. На аз ҷуфташ омад, на аз ганҷ ёд, гурезон сӯи Мултон сар ниҳод. Сипаҳбад Хабар ёфт ҳам дар замон, бишуд дар паяш ҳамчу боди дамон. Ҳам аз гарди раҳ чун расиданд дар ӯй, бароҳехт гурзи гарон ҷангҷӯй. Ду дастӣ чунон зач бар сар зикин, ки болош паҳнош шуд дар замин. Савороншро боз пас ба даст, ба лашкаргаҳ оварду бифканд пас. Зи Ковул ба гардун барафканд хок, сипаҳ дасти тороҷ бурданд пок. Сӯи боми ҳар хона доданд рӯй, шуд аз навадонҳо равон хун ба ҷӯй. Ҳама шаҳру бум оташу гард хост, зи ҳар сӯ хурӯши зану мард хост. Ба саҳро яке ҳафта нокоста, кашиданд лашкар ҳаме хоста. Зану мард пеши сипаҳбад ба роҳ, давиданд гирёну фарёдхоҳ. Зи бас бонгу фарёди хурду бузург, бибахшудашон паҳлавони сутург. Сипаҳро зи бад даст кӯтоҳ кард, пас оҳанг сӯи дари шоҳ кард. Ба раҳ дар миён буд яке танг кӯй, зане дид покизаву хубрӯй. Ҳаме ҷуст аз номдорон нишон, ки Гаршосп кӯ афсари саркашон. Бигӯед то андар ин хона зуд биёяд, ки дорадш бисёр суд. Якеро ки буд душманаш дар ниҳуфт, биёварду Гаршосп ин аст гуфт. Фиристод бо ӯ ба хона дарун ниҳонӣ зани ҷодуи пурфусун. Яке осиёсанг буд сохта, зи болои даҳлез бифрохта. Чу мард андар он хона бинҳод пой, фурӯҳишт бар вай, бикушташ ба ҷой. Сипаҳбад шуд огоҳу оташ фурӯхт, зани ҷодуву хона ҳарду бисӯхт. Сипоси фаровон ба дил ёд кард, аз он бад бар танаш эзид озод кард. Шунавандаҳои гиромӣ, шумо хониши бадеиро аз рӯи достонҳои Гаршоспномаи Асадии Тӯсӣ дар қироати ҳунарпеша Шоҳмурод Аюбов аз Радиои Фарҳанг шунидед. Коргардон Ҷавлон Қобилзода, муҳаррир Лутфуллои Азиз, мушовир Обид Саидзода. Поёни гуфтори 17-ум.